салом бародарон, имрӯз 24 апрел барф борида истодааст. барфи бордагӣ то саҳар агарам хел боре як ваҷаб мезанад. боз баъдтар мебарем, як тамошо мекунем. инашам бародаро саҳари соати 5. ногуфта намона ки имрӯз 25 апрел вақти гили зардолу. вақти гили зардолу навбати подаи ман. баракати имсола беҳад зиёд шудагиай. барфи сафед баракатай. худованд ояндаша тени бародаро. ин барф то ними рӯз намерава, об мешава. хайр, боз то боздид.